ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. Боз як манзили истиқоматӣ бениҳоят арзон дар шаҳри Кулуби Бӯстонӣ дар маҳаллаи Умари Хаём. Бародаро, дар ин тараф роҳи обувной фабрика, мактаби рақами 37, роҳи хона имрӯза. Аз ҳамин мактаб то хонара ҳамагӣ 200 метр ё 300 метр аст. Наздик аст бародаро, дар назди хона аз ҳамада муҳим мактаб аст. роҳи омадаи мо аз мактаб наздикак хона имрӯзаи мо мана ҳамин хонаст. Ба ин тарафам роҳ дорад. мана бародаро, тирезо ҳам беруна дорад, ҳам дохили ҳавлира нишон метавад. Дарвозаи асосии хона шикатур кардагиан, дохили хонаҳо таъмир, падабӯй тайёр кардагӣ. Мехарен, медурен, зиндагӣ мекунед бародаро. бародарои гиромӣ, хона имрӯзаи мо 5 сотиқ замини назди ҳавлигӣ аст. таъмири хона бениҳоят як таъмири хуб аст. Дар дохил 4 дар хона бо ҳаммом аст. мана боми хонаам хуб гирифтагӣ аст. Дар инҷа ҳавз барои захираи об, дарахтони мевадиҳанда дорад як дута бародаро. дар инҷа бошад ҳоҷатхона, гирдаш маҳкам кардагӣ дохили хона мешавем. марҳамат бародаро, ниё кунед. дари даромадгоҳ якта табақа дар дорад. яктанам хеле калидори дароз мешавад. потолокаш фигура гирифтагие бародарои ма. Як хона, ду хона, се хона, 4 хона ва ҳаммом. чайлаки гуфтем. хона якуми мо мана ҳамин аст. падабӯй тайёр кардагие хона бародарои ма. тирезаш пластикӣ аз фирмаи Лега ва монтажо евромонтаж кардагианд. дар инҷа бошад ҳаст хонаи дуюми мо. дуюм хонаи мо ба ҳисоб меравад. ва дар инҷа ҳаст сеюм хона. хонаи сеюми мо мана ҳамин хона аст. дар инҷа бошад ҳаст якта ҳаммом. ҳаммоми хуб кардагӣ. мана тирезаҳои майдаки мондагӣ будаянд. ва дар инҷа бошад ҳаст хонаи чоруми мо. хуб, чорхонака дар маҳаллаи Умари Хаём мешавад бародаро, назди ҳамин мактаби рақами 37. 5 сотиқ замин. нархаш ҳаст 325,000 сомонӣ. 325,000 сомонӣ. бародарони гироми қадр, сарпарасти ҳамаи наворҳои мо оби энергетикии Nitro, яъне айни ҳол дар дасти мо Nitro Max аст. айни ҳол бозӣ гузарондастан ҳар ҳафта 9000 сомон, 3000 сомонӣ дар 3 нафар тақсим мекунанд ва яктаи дигар PlayStation. барои соҳиби тӯҳфа рашидан чӣ кор кардан дар кор? бародарон, ёкен дар инамиҷа якта рамзай, нами рамза тоза мекунен. инами рамза бародарои ма тоза мекунен ва SMS мекунен дар саҳифаи nitro.tg ё ин ки дар рақамҳои 939 59 4 бародаро SMS мекунен, номи насаб ва шаҳр ҷои истиқоматона бародарои гиромӣ. рӯзҳои ҷумъа соати 7:30 бего, яъне 19:30 дақиқа дар радиои ҳамсадо, радиои Азия Плюс ва Ватан Лав радио 4 радио да бародаро мегзарад бозӣ. 3 нафара соҳиби 3000 сомонӣ ва 1 нафари дигара PlayStation мета. мисли ҳар вақта бародарои гиромӣ, сарпарасти навори мо оби энергетикии Nitro. бо мо бошед.